кай ва аз куҷо? Ҷадвали 13 парвози дигар аз Русия ба Тоҷикистон. Мақомоти Тоҷикистон барои баргардонидани муҳоҷирон аз Русия 13 парвози дигари чартерӣ ё ғайринақшавии ҳавопаймоиро тартиб доданд. ҷадвали парвозҳои иловагӣ аз Русия ба Тоҷикистон чунин аст. 3 июли 2020 баргашт субҳи 4 июл бо хатсайри Душанбе Маскав Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 4 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Маскав Хуҷанд ширкати Сомон Эйр. 7 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москва Душанбе ширкати Сомон Эйр. 9 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 11 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Сомон Эйр. 16 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Екатеринбург Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 18 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Новосибирск Душанбе ширкати Сомон Эйр. 20 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 22 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Санкт-Петербург Душанбе ширкати Сомон Эйр. 24 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Сомон Эйр. 26 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Краснодар Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 28 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Тоҷик Эйр. 30 июли 2020 бо хатсайри Душанбе Москав Душанбе ширкати Сомон Эйр. барои номнавис намудан барои парвоз кардан ба Тоҷикистон дар почтаи электронии дар экран буда метавонед муроҷиат намоед.